акаҷон чӣ хелӣ ай киҷо акаҷон ай данғара бачаҳои данғара ба пеш лайко равзане патиса цакне и бародар ай данғара боронира борони нагуфт ай данғара хест магазин яка исмон омад я телефони кона дошти боло штумда айфон 15 Pro Max кардем ина сурат сеҳугаздагӣ шадем бачаҳо сурат сеҳугаздагӣ одамора чӣ гуфтани акаҷон одамора гуфтан лайк бизанен патиса цакне биен и да бигирен iPhone 15 Pro Max 16 Pro Max аксияи дона сардагӣ биен бигирен аксияи дона сардагӣ як кремазори кадонтон мехарен данғара кулоб любой ҷои Тоҷикистон доставка бепулай бародарина и бародар боронина гуфта хес омад ай данғара iPhone 15 Pro Max Таиланд гирифтин бародаро лайкора бизанед патиса цакнед магазин яка исмон қирғанда iPhone тақсим кеса магазин яка исмон қирғанда iPhone тақсим кеса бародар ай ҷои данғара бугӯя ай ҷартепа и бародар ай данғара ай ҷартепа буда ина бародар лайкора бизанед патиса цакнед магазин яка исмон роста роста ина бародаро лайкора бизанед патиса цакнед бачаҳои ҷартепа ина читон мефора ина бием гирем брен нехме хапи гӯш кумар кушод боқапчиди кушод боқап ки сурат сеҳугаздагӣ шипто бафам яка ина бародар марҳамат